Хуб инҷа, баракатон хубанд. Бисмиллаҳ, Аллоҳу акбар. Бисмиллаҳ, Аллоҳу акбар. Бисмиллаҳ, Аллоҳу Аллоҳу акбар, Аллоҳу акбар. Ла илаҳа иллаллоҳ, Аллоҳу акбар. Ла илаҳа иллаллоҳ ваҳдаҳу ла шарика лаҳ. Лаҳул мулк ва лаҳул ҳамд ва ҳува ала кулли шайъин қадир. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. بسم الله، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. يا رحمن، يا رحيم، يا جبار، يا قهار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. استغفر الله، الحمد لله. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. دوستان عزیز، خوب هستید؟ اینجا خداوند حفظتان کنه. سلامت باشه. بسم الله، الله اکبر. بسم الله، الله اکبر. بسم الله، الله اکبر. بسم الله، الله اکبر. الله اکبر. سلام علیکم. بسم الله، الله اکبر. بسم الله، الله اکبر. بسم الله، الله اکبر. জিনিস মিষ্টি না, উনি ফোন করলো সেদিন। Чӣ гуфтем? Худованд шумо ҳамата насиб кунад. Ку бародаро, хуб ҳастед, тинҷе? Иншалло, дар пеши хонаи худом дар ҳаққи ҳама дуогӯ ҳастем, дӯстон, дар ҳаққи кулли мусалмонон, хусусан мардуми Тоҷикистон, мардуми Фаластин, мардуми ғариби тамоми дунё, на танҳо Россия. Худо ҳаматара аз бемориён нигаҳ бидора, шифои комил, ай қарз ҳавола канда ба ай ҷои муқаддас омода насиб. Дӯстони азиз, иншалло дуо. Саломат бошед, бародаро. Гарме аст, ки бовар кунед, мекафед. Яла, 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 гал, гал. Хуб аст ҳама, тинҷе, дӯстон? Тавоф кардаистем, алҳамдулилло. Хостем, ки шуморо низ як нишон бидем хонаи худоро. Бисёр одамо орзу доранд, баъзеш бемор ҳастанд, баъзеш дар ҷогаи бистарӣ ҳастанд. Аслан ҳами эфиро, видео барои ҳамаё. Баъзеш имконияти омада надора. 15-ҳам лайка як ози бо лайк таби мегардам. Ози хонаи худо лайк таби. Аҳ, лайк намни, таъна накунед, бибинед, тамошо кунед, тамом. Ҳозир ҳаҷи фарзӣ қабул кардаст. Бале, ҳаҷи фарзӣ қабул карда истодиянд. Номро дар главный экран даге: 915 442 1673. Ҳаҷи фарзӣ фақат шаҳрвандоне ки, яъне ки шахсони шаҳрвандии Россияро доранд. Масъалаи ҳаҷи умра моҳи июл 1200 доллари. И ҳаҷи фарзӣ чандӣ мегиранд? 4000 чанд доллари, ай, намедонам. Ҳаҷи фарзӣ гирифта истодия. Акаҷон, ключ метим, фақат удалить накунед. Касе душман мекунад, намекунад, илтимос. Ман бисёр бачаҳоро ключ метим, баъд чикор мекунанд? Ва ё удалить мекунанд, ҳар чӣ мекунанд. Хуб, тамошо кунед, дӯстон. Худо насибтон гардонад. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. بسم الله، الله أكبر. بسم الله، الله أكبر. بسم الله، الله أكبر. استغفر الله. Беҳад 600 касе ку 1000 кас шаве. Ина як чизе ки десуде ин мақоми Иброҳима, яъне ки пои ҳазрати Иброҳим, ки ҳамун давраи замони худаш ки Каъбаро соз мекард ба амри Парвардигор мӯъҷиза ҳами чикор мекард, ҳами мебардошташ ҳами санг ба болора. Ина агар мебине, намебине, яла яла. يلا. Яла мама. Субҳаналлоҳ, ту меҷихана ҷизанакои бемаъни мебине, намебине, намедонам. Инҷа паёи пора диде, не, паёи пои ҳазрати Иброҳима ине, дӯстон. Хуб, бо чӣ ту бо чия нишонтон битем? Ина хонаи Худо, ина и дарвозааш. Хай, ба круг ремон рафтаиста. يا الله يا الله. Хуб, иншалло, дар ҳаққи ҳамаи ғарибо дуого ҳастем, дӯстон, дар ҳаққи ҳамаи мусалмонон, хусусан дар ҳаққи ватани азиз, ки чӣ қадар фитна болош рафтааста. Худо нигаҳ дорад. Президенти инаи Эронам аз дунё даргузашт. Марги зиндагӣ дар дасти Аллоҳ аст, марги зиндагӣ дар дасти Аллоҳ аст. Инна лиллаҳ ва инна илайҳи роҷиун. Бисёр бачаҳо савол метиҳанд, бисёр савол метиҳанд: ту чӣ ҳар рӯз мерай, ту чӣ хел рафтаи судӣ? Ман ҳар рӯз не, ман ҳамин ширкат тӯли 2 сол ши худаш меёрам, мебарам. Замон замони рекламашда, яъне ки мебинем, шарт шароитша дар ҳами интернет нишон метиҳем. Хусусан ҳамин ширкати Замзам, ки мо ҳамкорӣ дорем давно, алҳамдулилла, тӯли 2 сол ши мебарам, меёрам. Фоидаи ман ҳамин хайр ҳакмуна маблағ наметиҳам, ки аюма фоида бинам, сари одам ҷунум бидама. Хуб. Bugün bitiyor mu? Бо чия нишон дод? Иншоалло, дар ҳаққи модаро, дар ҳаққи падаро, дар ҳаққи ҳама дуого ҳастем. Худованд ҳамаро шифои комил битиҳад. Парвардигор қасд қанала канда тубсуда. Ирес мерем, баъд дар риси ҳафтум баъд наздик мешавем, баъдам та меброем. وفي الآخرة حسنة عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة ربنا وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. بسم الله، الله اكبر. Одам гарма, гарм афтоба бинед. عذاب النار. الله أكبر. Бисмилла, Аллоҳу акбар, бисмиллаҳ, Аллоҳу акбар. Бале, сара кал мекунед. Аллоҳу акбар, бисмилла, Аллоҳу акбар, Аллоҳу акбар, ла илаҳа илла анта, субҳанака, инни кунту миназ золимин, я Раҳман, я Раҳим. Хуб, дӯстон. Eski döndük, sinanacak mıyız? Хуб, дӯстон, ҳамата нишон додам, хиёл мекунам, як нуқта бас аст. Агар шуур аст, иншалло, мо як круги дига мегардем, баъд мерем, ду ракат намоз мехонем, мерем, видоа мекунем. Имрӯз аз инҷа мо Мадина мерем. Иншалло, дар ҳаққи ҳама дуогӯ ҳастем. Аллоҳумма ансур алмуслимина фи Фаластин. Иншалло, дар ҳаққи ҳама дуогӯ ҳастем, бародаро. Алҳамдулиллаҳ. Хуб, дӯстон, ман, дӯстони азиз, қадми ба ширкати Замзами мо омаданӣ аст, инами рақамҳои 915 442 1673 занг бизанед. Иншоалло, ҳаҷи фарзӣ ва ҳаҷи умра қабул карда истода шаҳрвандони Россияра. Қадшон чахчах кунед. Паноҳту ба Худо, фи амониллаҳ, Худо нигаҳдор. Дар ҳаққи ҳама дуогӯ ҳастем. Алҳамдулиллаҳ, дар эфир кардам, шуморо нишон додем. Худо нигаҳдор, ассалому алайкум.